Ассалому алайкум дӯстон, апахуаром доингои рангои бо нав омад. Инегали ранги калсу дута ранг дорад, кабуд дорад, сери дорад, бо каришам камондагият. Ранги нави кабуд беахшро энешам глои ипек дута ранг дорад, кабуд савз поёнгишас, сета ранг дорад, сор дорад, бирӯзои дорад, кабуд дорад. Паплин доинга либосшон 50 сомонаед. Ишам сета ранг дорад, даставка ба ҳамаи ҷо дорем. Бисёриҳо мепурсанд ки номеротон чанд ай, хеле дар таги комментария описание дар ҳамаш нависаги бо дар комментарияро менависам. Навиштам ранги нави оранжеве 4 ранг дорад, дохил сиёҳ дорад, баъд кабуд дорад, беҳад ранги хадавоя. Либосшон 50 сомона, 4 либос боло даставка мекунем дӯстон. Подписатсияро фаромӯш накунед. Доставка дохили Душанбе 20 сомона, пешакӣ мегӯмтон 20 сомона. ё распродажан 70-80 сом либосш боло буд, арзон кардагем 50 сомони распродажа 4 либос боло доставка мекунем. Беҳад материали хушрай наёш 35 сомия 10 либосш 350 сомона арзон накортун какакамта. Дӯстон дастгирия фаромӯш накунед, лайк, подписатсия.